салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментари фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизое барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро хечибек пурсидаги будан. Як тӯфтагим 42 созишвориш газ бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. Мошина ходовая бародар, мотор коробка ходовая соза, 10 моҳ ҳуҷҷат дора, утилизатсияам дора, 4 та баллони 80%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 26 намега, ахирон наша бародар, дигар савдо намешавад. касоне ки ани харидор ҳастед, рақами рӯи экранда занг занед. мошин навбатӣ ваз 2112 аст, ки бародаро пурсидаги буданд. солиш 2002, созишвориш бензин, кузов хечибек, объем 1.6, 16 тагай бародаро. коробкаш механика, ҳолати мошин бародаро краскаш масад камтар кор дора. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 9000 сомон мега. мошин бародаро камтарак расход дора, ба ҳамин сабаб арзон фурӯхта мешавад. дизали пеш мега электропакетай, утилизатсия дора, ҳуҷҷатам дора. наша 9 та гуфтаи бародаро, харидори аниқ боша, бо камтар савдо дора. касоне харидор бошед, рақами рӯи экранда занг занед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақами рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро Мерседес ҳастеш, солиш 2001, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 2, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин яксола ҳуҷҷат, яксола тонировка, утилизатсия дора, кондитсионер, мотор коробка ходовой 100%. мошин бе ягон расходи камодия бародар, фақат мешини ҳал мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 47 мега, харидори аниқ боша, савдо мешавад. варианти алиширам ҳаст бародаро. касоне харидор ҳастед ки мошини алишӣ дошта бошед, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. бародаро ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. касоне мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ёки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. Hyundai Starex ҳасташ, солиш 2000, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро состоянияш хубай, нахаду ҳолати коридор, фақат мегирӣ ҳал мекунӣ. яксола ҳуҷҷат, яксола тонировка, утилизатсия кардагиай. мотор коробка ходовой 100%, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 38000 сомон мега. харидори аниқ боша бародаро, савдо мешавад. варианти алиширам ҳаст бародаро, ки вариантҳоро мебинад. касоне ки харидор ҳастед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, метавонед ки рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. эълони дигари мо бародаро, хонаи фурӯшӣ аст. хона қарор дорад, яъне аниқтараш квартира дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино,
маҳаллаи Навбаҳор. Дом бародарон навастройка ҳастай 5 ошиёна ҳастай. Хона дар 3 ошиёна қарор дорад. Як квартира бародаро 34 квадрати метр ҳастай. Хона ба баъзе чизи чораш фурӯхта мешавад. Ҳуҷҷат, об, свет ҳама чия дора. бародарон нақша 310 000 сомон мега. ба рубл бошад 2 580 000 рубл. касоне харидор бошед метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда WhatsApp ҳастай муроҷиат кунед, маълумоти пурратарро дастрас кунед. бародарон хонаи фурӯшӣ ҳастай. Хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар поёни корвон буде. бародарон дар назди хона масҷид, мағоза, садик ҳама чия дора. хона 8 дар хона ҳастай. Якта подвал дора. 5 сотиқ замин гирди хона маҳкам. Об, свет, ҳуҷҷат ҳама чия дора. нархи хона бародарон 1 800 000 сомон гуфта истодай. Харидори аниқ боша мега биё пеш бина. махъул шав бо савдои хубуш мекунад. касоне харидор бошед рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. ин буд бародарон якчандта мошин ва чизе ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародарон барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.